SP Production. Алло, салом алейкум. Ва алейкум салом. Зоди хубе? Мешам то. Дар ки ҷои? Дар хона. Бобро бинамад? Не, наметонам бромада. Ма ёдат кардам бубро? Намефаҳмӣ, наметонам мегӯм. Аҳай. Накиш телефона. Халангаб закатим. Алло. Накиш телефона! Tajbik Sky. Чанд қашид надидамат ба худо ки ёдат кардам. Бубро бинамад дил ором бишава якдам. Не нагӯ бонай ту дили мара намекна ором. Маку бари ту гузашта май бари ҳамаи кором. ғамом нате илтимос дордаст намемона бубром таи боронда таршидай бира хона то будро гуфта буди занг наза намонди пешат биём як савол честна ҷавоб те ҳушёрӣ ё пиём Ма пиянам мушор медум намиёмам тай хона заёда рафтам ту ҳаром чӣ ба кадай хиёнат интизорум нашиди зор будум зорум нашиди ҳамнома ёфтай ҳаром барои ҳаму дига шиди ҷанг шидам партофтим занг задум гап назади қар кади ҳақорат кади чанд хайр хости пас зади ҳамаи чӣ тамом гуфти ӯ қашаво гирёндим бехостум да барат бошим ма ту боша намондим ман ғарибида будум ба телефона рӯзмон ҷанг буд ай рӯи суратҳои селфи мегай ба қошои тарангд бадии қарак ҷангомон фақат висети будӣ бадда кучарам берумол бабруку кетӣ будӣ қиён накни мада осон буд ман фақат хандидам ягон шав ба гирья набуд рӯзе қатъи ҷанг шидам зиқ будум то қамондум наристум нахостима амра дар кор буд гап задани раҳи нахустина Бля, қоил шиди омада вақтай ту кандану вохита начаспонмада фаҳмидум омаи беақл фақат ҷанг мекардам неки нахо барои ҷангом ту бикни хиёнатам ин хиёна нест гуфтим ки ма ҳеҷ каим да ту дубора якҷо шидан аждат надорум ай ту барам зиндагӣ дорум марам хушбахтӣ мехом дига кордорум нашам дига нагӯма ту ҷон гуфти ай ту даб барои ма беҳтариниш нест дар дунё гуфта буди интизорат мешам ай ғариби биё ман хато кардам будай ӯ ченома кур будам ту партофтим сабаб нест ғарибӣ ё дур будам майли хушбахшида тони бе ма биша ошава дига дилмам намехоҳад қадди ту якҷо шава лек будан ҳаром шукни меброрум та машҳур бераҳай паслати мешой мекунам та машҳур чӣ корам мехоҳӣ бикунӣ так сӯзонди ҳаёт ма бигӣ бикиш партома ӯ баъд дига накун ту ёд ма мара гунаҳгори мастиву ҳаёти фачудони хидман безор шидам ай ҳаёт бикиш агар ки тони заводитым наки ягогор нашава фақат просто рӯзи неву рӯзи ҷаноза шава тира зарар расонум бади ты хидмат мекишим душманам боши тира бинум ҳаро мекана ишим даёдори гили зардаке ки ара чиндим додаме ҳолям байни китобу зиндагӣ аст шаҳр каде пеша рафтанам ғариби то ма омадам издат некни ай ман қардор мешай давад номатам неки агар издат кини ма дунёра ваъда додам даёддори касофат инама бой надодам кори ту буд бояд сахт меқабиди то қан намонда ҷанг када сар намедодӣ барои суратҳой мондам ҳолиям дӯст медорам леке тиразбор меёй ту фақат барои наслени вайрон кунӣ кор меёй битони бубахш неки ман наметонам тира бахшим роли зиндагӣ мада тира дига пурай нақшед нои маро ҳамномам да доди неки меҳри ту монд агар ними ма хирсандет када тонам ма чумон